семинари мазкур дар филиали институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон доир гардида, дар кори он олимону мутахассисони институти илмии тадқиқотии ғалла ва лӯбиёгоҳии вазорати кишоварзии ҷумҳурии Ӯзбекистон ширкат варзиданд ва ба иштирокдорони ин семинар масъулину мутахассисон ва хоҷигҳои ғаллакори шаҳру ноҳияҳои агросанъотии вилоят оид ба технологияи муосири кишт ва парвариши ғалладонагиҳо ва ба хусус гандум тавсия ва маслиҳатҳои муфид доданд. ёдовар мешавем, ки дар ин чорабинӣ олимони академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзида оид ба таҷрибаи ғаллакорони ин ду кишвари ба ҳамдӯсту ҳамсоя табодули афкор карда шуд. имрӯз мана олимони ҷумҳурии Ӯзбекистон омада оиди технологияи парвариши гандум таҷрибаомӯзӣ кардем, бисёр чизҳо ёд гирифтем. албатта бо ҳамроҳии ман якчанд роҳбарони хоҷагоҳи деҳқонӣ, хоҷагоҳи калонҳаҷм, инчунин хоҷагоҳи деҳқонии инфиродӣ иштирок карданд, ки ба худ як маълумотҳои дақиқ гирифтем, ки албатта ин барои фоидаи кор мебошад. сипас дар қитъаи кишти ғаллаи тирамоҳии филиали институти зироаткорӣ, ки фарогири навъҳои наву серҳосили гандум буд, иштирокдорони семинар бо раванди нашрномаҳои ғалладона шиносуӣ пайдо карда, аз таҷрибаи олимони ӯзбекистонӣ оид ба технологияи муосири парвариши гандум ва роҳҳои мухталифи фаровонҳосили зироати кишшуда, пешгирӣ аз пайдоиш ва панҷшавии касаливу ҳашароти зараррасон ва амсоли он бархурдор шуданд. Зикр гардид, ки мулоқоти олимони тоҷик бо олимони ҷумҳурии Ӯзбекистон бо ҷалби масъулину мутахассисони соҳа дар асоси протоколи мулоқоти вазирони кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки дар шаҳри Хуҷанд аз 7 августи соли 2024 таҳти рақами 1157 ба имзо расидааст, филиали институти зироаткорӣ дар вилояти Суғд бо институти илмии тадқиқотии ғалла ва лӯбиёгоҳои вазорати кишоварзии ҷумҳурии Ӯзбекистон шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида, ин ҳамкориҳо аз моҳи сентябри соли 2024 дар кишт ва истеҳсоли якҷоии ғаллаи тирамоҳӣ ва ҷорӣ кардани технологияи интенсивии парвариши гандум оғоз гардид. тавре ки ба назар мерасад, алҳол раванди нашрномаи қитъаи таҷрибавии номгӯии мухталифи гандум хеле хуб арзёбӣ мегардад. яке аз масъалаҳои асосӣ, масъалаи рӯзмарра ин зиёд намудани истеҳсоли ғалла ва таъмин намудани аҳолӣ бо маводҳои озуқаворӣ яке аз масъалаҳои муҳим ва арзишнок ба ҳисоб мебарад. дар байни зироатҳои ғалладонагӣ аз ҳама зироатҳои асосӣ ин зироати гандум мебошад. имрӯз мо дар бораи технологияи парвариши зироатҳои ғалладона ва аз он ҷумла гандум сухан меронем. албатта ҳосили баланд, ҳосили устувор ин аз технология вобаста аст. барои рӯёндани ҳосили баланд мо тамоми тадбири чорабиниҳоро сари вақт бо сифати баланд гузарондани мо даркор аст. албатта аз технология ҳосили оянда вобастагӣ ки дорад, мо бояд ба ин эътибори ҷиддӣ додани мо даркор. ҳамкории олимон ин натиҷаҳои хеле хуб медиҳад. албатта масалан ҳозир мо оиди масалан технологияи парвариш, оиди масалан ҳамкории нисбати навъҳо, мо ҳаракат карда истодем, ки навъҳои бояд мо масалан барои кишт тавсия диҳем, ки навъҳо бояд хеле серҳосил бошад. бояд тазаккур дод, ки чунин чорабинӣ ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни олимон ва кишоварзони ду давлати ба ҳам дӯсту ҳамсоя густариш ёфта, он ба рушди соҳаҳои мухталифи истеҳсолии хоҷагии деҳот ва мустаҳкам кардани дӯстӣ байни ду давлат ва халқҳои он мусоидат хоҳад кард.